дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон 28 декабри соли 2023 сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳукумати мамлакат, Кумитаи ҳифзи муҳити зист ва тамоми сохтору мақомоти давлатӣ супориш доданд, ки бо дар назардошти тағйирёбии иқлим ва бо мақсади беҳтар кардани вазъи экологии ҷумҳурӣ, инчунин муайян намудани шароити ҳарчи беҳтар ва мусоиди зист барои аҳолӣ, барномаи мушаххаси давлатӣ оид ба қабулизоркунии мамлакат барои давраи то соли 2040-ро қабул ва амалӣ намоянд. барномаи давлатии қабулизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 бо мақсади амалӣ намудани чорабиниҳо дар самти шинондани дарахту буттаҳо дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ таҳия гардида, ба коҳиш додани газҳои гулхонаӣ, барқарорсозии ҳолати экологии ҳавои атмосфера, нигаҳдории устувории тавозуни табиӣ, мутобиқшавӣ ба равандҳои тағйирёбии иқлим нигаронида шудааст. таҳияи барномаи давлатии қабулизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 яке аз иқдомҳои муҳими мамлакати мо дар самти ҳалли мушкилоти обу иқлим арзёбӣ мегардад. Тоҷикистон чун минтақаи камҷангалтарини Осиёи марказӣ ба ҳисоб рафта, масоҳати умумии фонди давлатии ҷангал ба 1,8 миллион гектар баробар аст ва аз ин заминҳои ҷангалпӯш 422,7 гектар мебошанд. бинобар ин ҷангалҳои Тоҷикистон ба қатори ҷангалҳои дорои аҳамияти муҳофизатӣ, обнигаҳдорӣ, санитарию гигиенӣ ва солимгардонӣ мансуб мебошанд. вазифаи дар назди кормандони соҳаи ҷангал, сохторҳои дигари соҳа ва аҳолии мамлакат вогузошта низ пеш аз ҳама бунёд ва барқарор сохтани ҷангалҳои нав, нигоҳубин ва ҳифзи онҳо мебошад, ки имрӯз яке аз масъалаҳои ҳалталаб ба ҳисоб меравад. дар мамлакати мо ҳифзи манбаъҳои обӣ аз ҳифзи ҷангалзорҳо сарчашма мегирад. амалӣ намудани чорабиниҳои мушаххаси барнома ба сабзухӯрамгардонии ҳудуди мамлакат, шинондан ва парвариши дарахту буттаҳо дар ҳудуди ҳар як маҳаллаю ҷамоат, идораҳои маъмурӣ новобаста аз шакли моликият, қисмҳои ҳарбӣ, корхонаҳои саноатӣ, оромгоҳҳо, партовгоҳҳо, талу теппаҳо, заминҳои фонди давлатии ҷангал, шафати шоҳроҳҳо, роҳҳо, соҳили дарёҳо иборат аст. тибқи талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба нақшагирии стратегӣ ва дурнамосозии давлатӣ, нақшаи амали барнома барои марҳилаи якум солҳои 2025-2027 таҳия гардидааст, ки дар ин давра шинондани 10 миллиону 927,758 бех ниҳолу бутта ба нақша гирифта шудааст. маблағгузории иҷрои нақшаи амали барнома дар доираи маблағҳои пешбинигардидаи буҷети давлатӣ, сарчашмаҳои сармоягузории дохилию хориҷӣ, бахши хусусӣ ва дигар сарчашмаҳое, ки қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон манъ накардааст, амалӣ мешавад. барои мунтазам муайян намудани рафти сабзиши ниҳолҳо низоми мониторинг ва арзёбӣ ҷорӣ карда мешавад, ки он аз ҷониби Кумитаи ҳифзи муҳити зист бо истифода аз усулҳои муосир ташкил ва таъмин мегардад. мусаллам аст, ки ҳамасола чун анъана дар айёми бедоршавии табиат барои ободӣ, сарсабзӣ, шукуфоӣ ва қабулизоркунии кӯчаю маҳал, гулгашту хиёбонҳо ва боғу майдонҳо, талу теппаҳо маъракаи оммавии ниҳолшинонӣ оғоз мегардад. аз рӯи маълумото дар мавсими ниҳолшинонӣ миллионҳо миллион ниҳоли дарахтони ороишӣ, сояафкан ва мевадиҳанда, ҳамчунин гулу гулбуттаҳо шинонда шуда, аз рафти корҳои ба иҷрорасида ҳисоботҳо ба ҷойҳои дахлдор пешниҳод мешаванд. гурӯҳи эҷодӣ мо аз ҳолати сабзиши ниҳолҳо баъди ба анҷом расидани маъракаи ниҳолшинонӣ дар шаҳрҳои Турсундода, Ҳисор ва ноҳияи Рӯдакиву Шаҳринав шинос гардид. яке аз талаботҳои асосии барнома ин таъсиси ниҳолхонаҳо мебошад. мақсад аз бунёди ниҳолхонаҳо дар худи маҳал парвариши ниҳолҳо ва мутобиқ гардондани онҳо ба иқлим ва обу ҳавои ин ва ё он маҳал, ҳамчунин таъмини шаҳру ноҳияҳо бо ниҳоли дарахтон мебошад. дар ноҳияи Шаҳринав мо аз ниҳолхонаи муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали Шаҳринав дидан намудем. дар ин хоҷагӣ дар баробари парвариши ниҳолҳои дигари дарахтон ба парвариши дарахти павлония машғул мебошанд. павлонияро дарахти мӯъҷизанок меноманд, зеро ин навъи дарахт талаботро ба чӯбу тахта, сӯзишворӣ, хӯроки чорво, асали шифобахш таъмин менамояд. дар бисёр кишварҳо
бинобар зиёд будани нақлиёти босӯзишворӣ ҳаракаткунанда, корхонаҳои саноатӣ, нерӯгоҳҳои ҳароратӣ, инчунин зиёд будани аҳолӣ, ҳаво аз меъёр зиёд ифлос мешавад. як дарахти павлония метавонад 22 кило гази карбонатро фурӯ бурда 6 кило оксиген ҷидо намояд. мувофиқи ҳисоби олимон 10 гектар боғи павлония қариб 300 тонна гази карбонатро фурӯ бурда 1000 тонна чангу ғуборро ба худ мекашад. чуноне ба назар мерасад, сол то сол зиёд гардидани миқдори хокбориш ба назар мерасад. бо ёрии бунёди боғҳои павлония метавон ҳаворо тозаву беғубор нигоҳ дошт. парвариши павлония хокро аз бодхӯрдшавӣ, эрозия ҳифз менамояд. павлонияро аз рӯи чунин хосияташ фабрикаи оксиген ном мениҳоданд. در اینجا درخت نهال پاولونیا پرورش کرده شدیم به مقدار 70,000 تا 35,000 تا لکه نهال خانه باز اینجا لکه آماده کردیم. برای آمادگی 2026 درخت لکه به زمینایی که در همین مطابق با نشدگیش میکاریم. همین درخت پیش نهال کردیم جنگل زرا رو میکاریم جایی که آب داشته گیره. 2 هکتار زمین نهال خانه برای این پرورشی درخت نهال پاولونیا و دیگر نمودهای درخت‌های همیشه سبز. یک درختش اگر تربیت کنیم، نخ تربیت کنیم در یک سال 6 متر میشه. همین درخت تربیت کنیم اگر ما 6 متر رو میخیزد. 11 متر 12 متر میشه، 1 متر کوبیک شو میتیاد. از حساب برگش با چارو و غذانوکی دارد. از حساب گلش اگر 1000 درخت شینونیم در داخل همین زنبور عسل مونیم در مهلت 1 ماه 300 کیلوگرم عسل میتوند همین گل همین گرفته عسل تیار کنند. شعبه حفظ محیط زیست ناحیه شهر نو در اساس نقشه کاری کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان نقشه چهاربینی‌ها تهیه گردیدگی هست برای سالهای 2025 27 64466 بیخ نهال‌ها با نقشه گرفتگی هست و سال 2025 مرحله یکم 11500 بیخ نهال با نقشه گرفتگی بود. 13096 بیخ نهال شنالیده شد. албатта мақсад аз қабули барномаи давлатии қабулизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои то давраи соли 2040 ва марҳилаи нави он солҳои 2025-2027 танҳо аз шинондани ниҳоли дарахтон иборат набуда, сабзиши онҳо бояд пурра таъмин гардад ва дар оянда тавонад як гӯшаи диёрро сабзу хуррам гардонад ва ба муҳити зист манфиат биёрад. боиси нигаронист ки на дар ҳама шаҳру ноҳияҳо ба сабзиши пурраи ниҳолҳои шинондашуда аҳамияти зарурӣ дода мешавад. дар давраи маъракаи қабулизоркунӣ дасту осин барзада ба ниҳолшинонӣ шурӯъ мекунем. ҳамин ки ниҳолро шинондем дигар аз паяш намегардем. парво ҳам надорем ки оянда тақдири ниҳоли шинондаамон чӣ мешавад. дар шаҳри турсунзода низ маъракаи ниҳолшинониро бо муваффақият ба анҷом расонданд. чуноне ки сардори шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳр зимни суҳбат ба мо иброз дошт. аллакай мо зиёда аз 131,000 бех дарахтҳои ҳамешасабз мевадиҳанда ва ороишӣ шинонида шудааст то имрӯза. дар оянда мо ҳаракат мекунем оиди масъалао нақша чорабиниё дорем бо иловагӣ дар ҳамаи ҷамоатҳо ташкилоту муассисаҳо корбарӣ рафта истодааст. бо мана тирамоҳи ҳамин сол бо ба нақша дорем ки шинодани дарахтҳои ҳамешасабз мевадиҳанда ва сояафканро зиёд кунем. дар соли 2026 аллакай 22,000 ба нақша гирифта шудагӣ аст. соли 2027 25,000 бех дарахтҳои ҳамешасабз мевадиҳанда ороишӣ ба нақша гирифта шудагӣ аст.
дар шафати роҳҳои автомобилгар ва кӯчаи гулгаштҳои шаҳр шумораи зиёди дарахтони ороишию сояафкан шинонда шудааст, вале масъулин барои нигоҳубини онҳо аҳамияти зарурӣ намедиҳанд. аз норасогии об қисман ниҳолҳо рӯ ба хушкшавӣ ниҳоданд. бехи ниҳолҳо то ҳадде сахт аст ва гумони ғолиб ин аст ки ин ниҳолакон аз норасогии об азият мекашанд. барои сабзиши дарахтҳо мо аллакай ҳаракат дорем бо ҳамроҳии мутахассисо ки ҳами дарахтҳое ки шинонда мешавад дар ҳудуди марказ, ҷамоатҳо, маҳаллаҳо кӯшиш дорем ки дар ҷойҳое ки об қатъи таъмин мебошанд бисёртар дар ҳамон ҷойҳои обдор дарахтҳоро шинонда бо ёрдами мутахассисо. барои агар об набошад мо агар беаҳамиятӣ кунем бояд дарахт қоқ мешавад. барои ҳамон мо ҳозир дарахтҳое ки шинонда истем дар ҳудуди марказу маҳаллаҳо ҷамоатҳо ҳамааш бо об таъмин аст. ҳари вақт сабзиши дарахтҳо ҳам айни ҳол нағз мебошад. дар шаҳри ҳисор аз рӯи маълумоти ба дасти мо расида аз 1 январи соли 2025 то 15 майи соли 2025 дар ҳудуди шаҳр 40922 бех ниҳол шинонда шудааст ки 273% нақшаро дар бар мегирад. ҷиҳати таъмини иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 29 июни соли 2024 таҳти рақами 374 дар бораи барномаи давлатии қабулгузоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 қарори раиси шаҳри Ҳисор аз 22 октябри соли 2024 таҳти рақами 805 дар бораи мавсими қабулгузоркунӣ ва ниҳолшинонӣ дар шаҳри Ҳисор барои солҳои 2025-2027 қабул гардидааст. дурнамои нақшаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор дар соли 2025 ба миқдори 15000 бех ниҳолони гуногунро ташкил медиҳад. аз оғози мавсими қабулгузоркунӣ дар соли 2025 то ин давра ҳамагӣ 40922 бех ниҳолон дар ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳри Ҳисор шинонда шудааст ки ин 273% иҷроиши нақшаро дар бар мегирад. дар шаҳри Ҳисор 4 адад хоҷагиҳои ниҳолпарварӣ фаъолият менамоянд ки дар хоҷагиҳои ниҳолпарварӣ зиёда аз 500 000 бех ниҳолони гуногун омода мебошад. доир ба таъмини иҷрои барномаи давлатии қабулгузоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи тои соли 2040 аз тарафи шуъбаи ҳифзи муҳити зист дар шаҳри Ҳисор дар масоҳати 2 гектар қитъаи замин ниҳолхона ташкил карда шудааст. дар ҳудуди шаҳри Ҳисор барои амалӣ намудани барнома дар масоҳати 44 гектар қитъаи замин ниҳолхонаҳои нав бунёд мегардад. вале чуноне мо аз чанд маҳалла, деҳаҳо ва кӯчаҳои шаҳр дида намудем, ҳисоботҳои пешниҳодшудае ки рӯи коғаз оварда шудааст ба ниҳолҳои дар асл шинондашуда на он қадар мувофиқанд. ниҳолхонае ки дар назди шуъбаи ҳифзи муҳити зист таъсис дода шудааст ба талабот пурра ҷавобгӯ нест. мо дар ниҳолхонаи шуъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Ҳисор қарор дорем. дар 2 гектар ниҳолхона таъсис дода шудааст ва дар ин ҷо дарахтони акатсия, павлония ва дигар номгӯи дарахтон шинонда шудааст ва чуноне ки мебинем нашъунамои ниҳолҳо на ба таври зарурӣ баро монда шудааст. мана ин ниҳоле ки дар дасти ман мебинед ниҳоли акатсия аст. дар ҳамин ҳолат ниҳолро оварда шинонданд, на реша дорад, на сабзиш дорад, аллакай ин ниҳол хушк шудааст ва чунин ниҳолҳое ки хушк шуданд дар ин ниҳолхона хело зиёд ҳастанд ва камбуди дигар дар он аст ки алафҳои бегона хело ҳам зиёд дар ин ҷо рӯиданд ки ба афзоиш ва нашъунамои ниҳолҳо халал мерасонанд. хуб мешуд ки масъулин сари ин масъала андеша мекарданд ва сарсабзиву
таъмини ниҳолҳоро ба роҳ мемонд. масъулини шуъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри ҳисор ба мо иттилоъ доданд, ки ин ниҳолҳои дарахти каштанро мо дертар дастрас намудем ва сабаби хушкшавии онҳо низ дар ҳамин аст. во аҷабо, модоме медонем, ки давраи ниҳолшинонӣ гузаштааст ва дигар ниҳолҳои шинондашуда сабзиш намекунанд, пас чаро дидаю дониста ниҳол мешинонем? шояд барои ҳисобот додан бошад, ки мо ниҳолхона дорему дар он ниҳол шинондем ва супоришро иҷро намудем. ба қавле хоҷаам боғ дорӣ, дорам гуфтанӣ гап. сабаби хуш шидани ниҳолон ин пеш аз ҳама нигоҳбин накардан, бо об таъмин накардани ниҳолон мебошанд. ҳолати аз ҳама риққатовару нигаронкунандаро дар ағбаи Фахробод рӯи навор овардем. Садҳо ва аз ин ҳам зиёд ниҳоли дарахти сузанбарг ва дигар номгӯи дарахтони ҳамешасаб дар талу тепа ва шафати роҳи автомобилгарди Душанбе Бохтар шинонда шудааст. гурӯҳи эҷодӣ мо дар мавзеи Фахробод дар шафати шоҳроҳи Душанбе Бохтар қарор дорад. дар ин мавзе низ ин баҳор садҳо бех ниҳоли ороишӣ шинонда шуд, вале ниҳолро шинонданду ба ҳоли худ гузошта рафтанд. аллакай тирамо нашуда ин ниҳолҳо дар панҷаи хазон қарор гирифтанд ва аз шояд 1000 бех ниҳоли шинондашуда 90% бештари онҳо аллакай хушк гариданд. хуб, сабаби хушкшавии ниҳолҳо дар чи аст? бемасъулиятии масъулини соҳа аст, интихоби нодурусти мавзеи ниҳолшинонӣ аст ва ё риоя нагардидани қоидаҳои агротехникӣ дар шинондани ниҳол. ба ҳар ҳол масъулини соҳаро зарур аст, ки сари ин масъала андеша намояд. мақсад аст қабули барномаи қабулизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 ва марҳилаи якум барои солҳои 2025-2027 на танҳо шинондани ниҳол, балки сабзондани он ва ба сарзамини сабзу хуррам табдил додани ҳар як гӯшаи Тоҷикистони азиз мебошад. баъди дидани ин манзараҳо дигар ҳоҷат ба шарҳи иловагӣ намемонад ва ҳаминро таъкид менамоем, ки талаботи барномаи давлатии қабулизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 шинондани дарахту бутҳо дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ яке аз омили муҳим барои коҳиш додани газҳои гулхонагӣ, барқарорсозии ҳолати экологии ҳавои атмосфера, нигаҳдории устувории тавозуни табиӣ, мутобиқшавӣ ба равандҳои тағйирёбии иқлим ба ҳисоб меравад, на ба хотири танҳо ниҳолшинонӣ ва ҳисоботҳои подарҳаво додан. муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат ин мавзӯъро дар оянда низ пайгирӣ мекунад, зеро ин рисолати мост ва дар баробари инъикоси дастовардҳои илму маориф ва манзараҳои нотакрори табиат мо метавонем аз камбудию норасогиҳои дар ҷодаи илму табиат ҷой дошта барномаҳои таҳлилию танқидӣ таҳия ва пешниҳод намоем.